ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мактаби блогерӣ. Марҳамат, навори нави мошинҳои фурӯширо бо диққат то охир тамошо кунед. ҳатман дар навори имрӯза лайк монед ва мошинҳои мехостагиатонро дар комментария нависед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экрани мо мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ватсаби мо равон кунед. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад. Соли барорааш 2009, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 80 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии BMW тройка мебошад. соли барорааш 2001, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 41 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад. соли барорааш 2005, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дора, бо савдо меша. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 59 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии ВАЗ 2110 мебошад. соли барорааш 2005, объем мотори 1.5 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад 19 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии Mercedes Сечка мебошад. соли барорааш 1994, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав, акклиматор нав. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии Hyundai Avante мебошад. соли барорааш 2007, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. харидорро аниқ занг занед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш бошад 73 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии ВАЗ 2114 мебошад. соли барорааш 2012, объем мотори 1.7 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дора. айни ҳол қарор дорад дар Вахш. нархаш бошад 39 999 сомонӣ. бо савдо меша. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад. дар кузови хечвек. соли барорааш 1995, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. айни ҳол қарор дорад дар Вахш. нархаш бошад 27 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. Нӯҳум мошини фурӯшии Daewoo Matiz мебошад. соли барорааш 1999,
объем мотор 1 литр, нави сӯзишвориш газ, бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар кони бодом. нархаш бошад 16000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии Nissan Maxima мебошад. соли барорааш 2001, объем мотор 2 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин срочно фурӯхта мешавад. алишам меша. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш бошад 22000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии Volkswagen Golf мебошад. соли барорааш 2002, объем мотор 1.4 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газ евро 4, печка, кондитсионер кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш бошад 37000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. 12 мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад. дар кузови хэтчбек. соли барорааш 2000, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Куллоб. нархаш бошад 47000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии ВАЗ 2106 мебошад. соли барорааш 2000, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав дорад, акклиматор нав. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Куллоб. нархаш бошад 22000 сомонӣ. бо савдо ҳам меша. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад. дар кузови универсал. соли барорааш 1999, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш бошад 39000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии Lada Priora мебошад. соли барорааш 2011, объем мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат дорад. айни ҳол қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш бошад 31000 сомонӣ. бо савдо меша. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед.